Блокнотик нужен? М? Блокнотик. Блокнотик? Нет, Настя, сюда буду писать. ассалому алайкум, гулдухтарони зебо. шоми ҳамагитон ба хайр бошад. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. ҳозир духтаро бисёртар духтаро пайваст шаванд, баъд эфирамонро сар мекунем. эфири имрӯзаи мо, духтарои азиз, оиди розыгриши гурӯҳи кории мо мешавад. ман бисёр вақт такрор мекунам як чизе ки дар гурӯҳи мо ҳама вақт розыгриш гузаронида мешавад барои онҳое ки духтарое ки активна кор мекунану лекин степашона маҳкам кардан наметавонанд, яъне ба маош баромадан наметавонанд. барои ана ҳамонҳо мо кӯмак мекунему розыгриш гузаронида степашона маҳкам мекунем, яъне маошашона барои гирифтанашон ёрдам мекунем, дастгирӣ мекунем. онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед мегӯям ба эфири имрӯзаи мо. ассалому алайкум, духтарони азиз. Салом, ҳама салом дода истоданд ва алайкум бар салом ба ҳамаатон, гулдухтарони зебо. бори дигар хуш омадед. ба ҳамаатон як шоми хуб хоҳонам, таби волида хоҳонам ва имрӯз эфирамона розыгришамона сар мекунем. ҳозир духтаро, розыгриш хеле ки гуфтам барои духтарои команда мешавад. ана инҷа бинед барои таби шумои волида кардан гулҳои агарота кандем. охирон гулҳо уже хунукӣ омадагӣ тарафи мова, барои ҳамин гулҳое кандем. духтаро, дар эфири мо, дар розыгриши мо якчанд намуд тӯҳфаҳо гузошта мешавад. ҳозир ман нишон медиҳам. баъдан касе агар бурд кунад, ман ҳозир ҳамин доскачава менависам. пештар надоштам доскача, ҳозир доскача дорам, барои ҳамин ҳаминҷа менависам. ҳозир ман меёвам ки дар списка киҳо буданд. так, албатта ки духтарои азиз, дар эфири мо ана ҳамин хел чизо дар розыгришҳо ҳозир бозӣ карда мешавад. атоми фейм крем для лица, крем барои рӯй, крем для кожи вокруг глаз, 10 намуд тӯҳфа, аделика помада для губ, яъне помада барои лаб, атоми абсолют bb рақами 21, рақами 23 барои онҳое ки савзина ҳастанд, рақами 23, онҳое ки сафедпӯст ҳастанд, рақами 21 харидорӣ мекунанд. тональни кремҳо ин атоми абсолют кушон, духтаро, атоми абсолют кушон 2 дона будааст, патчи барои чашм ва атоми центелла тонер. ана ин гуна тонер, духтаро, ин бошад. ин танҳо тонер не, ҳам тонер, ҳам сыворотка. ана ин капсулачаҳое бинед, ин сыворотка. баъдан атоми акне эксперт пенка, яъне аз нарак мегӯянд ку дар рӯй, дар баъзе минтақаҳо нарак мегӯянд, дар баъзе минтақаҳо угрича мегӯянд, дар баъзе минтақаҳо майдаяк мегӯянд, дар рӯйҳои хел одамо пайдо мешавад ку акне мегӯянд. аслан акне мешавад забони русикатӣ. аз ана ҳаминҳо кремам розыгриш гузаронида мешавад. духтаро, чиптаҳоя 35 нафар харидорӣ кардагӣ ҳастанд. акнун ҳозир бо воситаи приложенияи рандом бозимона мегузаронем. число, так, ҳозир ина аз дига мекунам ман ина. так, аз 1 то
то 35. ана духтарои азиз, ҳозир сар мекунем бозия. бисмиллоҳ гуфта рақами 3 духтаро, ина ҳозир зери рақами 3 кист мебинем. Сабрина, инҷо менависам духтаро. Сабрина. Так. Сабрина. Настя, ты будешь писать, наверное, то мне немножко неудобно писать. Зери рақами 3 хоҳари мо Сабрина бурд карданд. Дальше духтаро. Так. Помада бурд карданд Сабрина. Так, давомаша мебинем акнун. Рақами 7. Зери рақами 7 кист ҳозир мебинем. Так, зери рақами 7. Апаи саври гул. Апаи саври гул бурд кардан духтарон. ҳозир якум, дуюм, сеюм, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯ ва 10. 10 нафар. Так. Апаи саври гула навиштем акнун. Дальше духтаро. Рақами 6. Рақами 6 апаи бибиҷон. Бибиҷон. Бибиҷон духтаро. Бибиҷон. Так, ман ба камтар неудобно навистам духтаро, барои ҳамин. Так. Дальше духтаро. Рақами 1. Каники буд рақами 1. Мариам ҷон. Рақами 1 Мариам. Мариам. Дальше. Рақами 4. ана ман духтаро. рақами 4 ман бурд кардам. ман 3 намирок харидорӣ кардагӣ будам. аз номи 3 нафар барои Соҷида, барои Шаҳноза. Так, дальше духтаро. Рақами 28. Апаи саври гул. боз ҳам апаи саври гул. Апаи саври гул. намиҷа а навиштагим ин апаи. барои донистанашон якчанд, масалан Шаҳноза мо 3-4 дорем дар группа. мо ба ҳамин хотир мо отметка мекунем. Дальше. Рақами 30. Рақами 30. Таманно. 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 Так. 3 нафар дигар монд. Рақами 26 духтаро бурд кардан. зери рақами 26 апаи Мавзуна. Апаи Мавзуна. Мавзуна. Апаи Мавзуна. Так. рақами 31 духтарои азиз. 31 апаи Тахмина. Апаи Тахмина.
як нафари дигар мондан. Кани рақами 17 Фариза, хоҳари мо Фариза бурд кардан. духтарои азиз, ана рӯзи гриша гузарондем. онҳое ки бурд кардан ҳаматона муборакбод мегӯям. онҳое ки бурд накардан дафъаи оянда боз рӯзи гриш мегузаронем. ин дафъа бурд накарда бошед, дафъаи оянда бурд мекунед. ин чиптаҳои қимат нестанд. 350 рубли ҳамагӣ ва ҳар кас имконият дорад ки аз ҳамин чиптаҳои 350 рубля харидорӣ кунад ва вақти худашро санҷад. ва дар рӯзи гриш духтаро хеле ки гуфтам, ана ҳамин гуна кремҳо барои уход, ҳамин гуна крем хуб аст. баъд ногуфта намонад ки духтаро ана ҳамин гуна набори гидросияния танҳо то охири октябр фурӯхта мешавад, баъдан уже намефурӯшанд. барои чӣ? Барои он ки дар дохили ҳамин шишача ях мекунад сивороткакати тонер, ба ҳамин хотир намефурӯшанд. ина бинед ки чӣ қадар компания ғами моя мехӯрад. барои мо ҳамин хел чӣ хел гӯям, уважительное отношение, муомилаи хуб мекунад ки то ки мо аз пӯстҳои мо аз анамин тонери яхкардагӣ ҳавоҳои хунукба азият накашад гуфта. ана ҳамин хел духтаро акнун биёед ва қатитон камтар суҳбат кунем. онҳое ки бурд кардан бори дигар табрик мекунам. акнун эсмсоед мекунам духтаро. аваз ва муборак шавад духтаркӯпа. саломат бошед хоҳари азиз. мунира ассалому алайкум. ҳайдар самадов апиру добаҷон ба пеш. саломат бошед. так ҷураева гулнура ассалом апаи рудоба келинатон таваллуд кардами? Не духтаро, ҳоли таваллуд накардааст. таваллуд кунад ҳатман ҳаматона хабардор мекунам. ассалому алайкум апаҷони азиз. шоиста часпи дост. чӣ хеле ки ҳа духтаро эфир часпи содааст. интернет безеб бошад. ман набуридам, на газет ненависам. ҳеҷ гап не, дафъаи оянда. так ин чӣ бозӣ? манам дар группаи шумоям, лекин ҳеҷчи хабар надорам. шумо дар группа бошед, ҳатман хабардор мешудед, значит шумо дар группа нестед. онҳое ки дар группа ҳастанд, 2 рӯз боз подряд мо оиди розыгрыш гуфтем, фаҳмондем, значит дар группа нестед. Настюша, вытри, пожалуйста, доску. салому алейкум аз Америка, Али Раҷабов. ва алейкум салом, саломат бошед. духтарои азиз, дар ҳамин ҷо онҳое ки коркарданӣ ҳастанд, ба ширкати Атомӣ, ба ширкати Бонуфус ба кор даъват менамоям, ба командаи ман. марҳамат духтаро, як ҷоя ҳамкорӣ мекунем. кор барои онҳое ки кор кардан мехоҳанд, онҳое ки фикр мекунанд ки ман худам командашона месозаму ман худам одам мебиёрам, одам ҷамъ мекунам, хато мекунанд духтаро. дамо шубрат нест. ва онҳое ки фикр мекунанд ки ман одам мебиёрам ва танҳо ман командатонро пеш мебарам, хато мекунед духтарои азиз. Коркарданӣ бошед, одам баҳона нест. одам аз тариқи реклама, тариқи ба кор даъват кардан, ҳар хел роҳаш ҳаст одам даъват кардана. ба ҳамин хотир марҳамат. албатта аз тарафи ман дастгирӣ чӣ аз дасти ман биёяд ман мекунам. кора фаҳмонидан, заказотона қатъи заказ кардан, ҳамаша ман мефаҳмонам. лекин баъзан духтаро фикр мекунанд ки ман ба пуррагӣ командашона месозам, ба пуррагӣ одам мебиёрам ва ё меистану як моҳ ба як маротиба пайдо мешаванд, ё ки саҳарӣ салом алейкум менависану бегоҳӣ шаби хуш менависанд. фикр мекунанд ки ман худам командашона мебарам. ин хел намешавад духтаро. ман як худам наметавонам 1500 та одам кати кор кардан. ба ҳамин хотир агар коркарданӣ бошед, марҳамат биёед. айни ҳол духтарои ман беҳад корашон нағз.
якчанд духтарои ман уже ба наздикӣ регистратсия шудагиҳо аллакай маошашонро гирифтанд. духтаро овози телефонатон безеб шуд, нависта истодаанд. Сейчас мне вот это не надо, Малика, потом. Ба ҳамин хотир духтарои азиз, онҳое ки коркардани ҳастанд, марҳамат, ҳамида духтаромо да эфир 41 касем лайк 10 та лайк монед, апаҷона дастгирӣ кунем. Бале духтаро лайк монед. Онҳое ки лайк мондагӣ нестанд, ҳатман монед духтарои азиз. Марьямҷон навиштанд: апай Рудобаҷон, шумо беҳтарин зани дунёен. Ин Марьямҷон хоҳара ки ман беҳад хоҳари чақон дорем. Духтаро дар ҳақиқат дар командаи ман ин духтар кор мекунанд. Аллакай якчанд маротиба зарплаташонро гирифтанд. Ва марҳамат духтаро, шумо ҳам агар хоҳиш дошта бошед монанди ҳамин Марьямҷон, монанди Мухтасар, монанди Анора, монанди Бибиҷон, дигару дигар духтарои мо, Сарвиноз, модари Сафрохон, беҳад занаки хуб ҳастанд, аз уҳдаи корашон мебуроянд, марҳамат биёед. Шоиста Рудобахон, шумо кадом звани ба қарор доред? Айни ҳол полмастери, званияи полмастери айни ҳол. Ва онҳое ки фикр мекунанд ки духтаро ман ваъдаҳои калон намедиҳам, мошин мегиреду хона мегиред гуфта, ва фикр мекунам ки ин хел кор дар ягон ҷо нест ки дар байни 3 моҳ 4 моҳ мошин харидорӣ кунеду хона харидорӣ кунед. Аз ин хел кор гурехтан дар кор, тарсидан дар кор. Ба ҳамин хотир инҷа кори ҳамин дар ҳақиқат балои шахситон намесӯзад. ҳаракат кунед, кор мешавад. Саид Иброҳим: салом алейкум апаҷон, барои ҳомиладор шудан фақат хемохема хӯрид мешавад ё спирулина хӯрдан шарт аст? Анами хоҳар ба ҳозир оиди ҳомиладорӣ навиштанд. Духтаро, хемохем ҳатман 3 курс, сокнони ва баъдан женшен барои онҳое ки барои ҳомиладорӣ хӯрданӣ ҳастанд. Шоиста: ман спецагент. Мошоаллоҳ, беҳтарин хоҳарҷон. Саид Исмонзодаи Иброҳим: анами Саид Исмонзодаи Иброҳим зан ҳастана? Ба фикрам личкаи ман банависед, ватсапи ман банависед хоҳарҷон. Ҷураева Гулнора: апай Рудоба, чува влогатон намебарояд? Хоҳарҷон, пагоҳ иншоаллоҳ влог мебарорам. Влоги нав тайёр кардагӣ ҳастам, уже монтаж кардан дар кор тамом, пагоҳ мебарорам. Барои чӣ духтаро активни нестам вақтҳои охир дар YouTube? Барои он ки ҳозир ман мебел сабират кардан кати бандам машғулам, ҳамин хонаи уборка кати машғулам, хонаи нава, плюс болои ҳамаш хонаи падару модарам. Ба ҳозир нигоҳубин карда истодам, модарам назди хоҳаром рафтагиянд. Ба ҳамин хотир беҳад корам бисёр. Иншоаллоҳ ҳамин рӯзои наздик ба ҳамаи видеоҳое мемонам. Париноз навиштанд: ман аллакай 2 пачкаша хӯрдам хемохема, лекин результат нест. Шумо барои чӣ хӯрдед хоҳарҷон? Аз кадом беморитон шумо табобат ёфтанӣ ҳастед? Якум саволи ман. Дуюм, чанд пачка хӯрдед? 2 пачка ҳан? 2 пачка хӯрдед. Танҳо хемохем кати лечения намешавад духтаро. Хемохем ин аз организм, яъне аз хуни одама тоза мекунад. Тамом, иммунитета мустаҳкам мекунад, хуна тоза мекунад. Барои ҳомиладор шудан сокнони женшен истеъмол кардан лозим ва ҳам 6 моҳ духтаро пай ҳам бояд лечения гиред. Париноз навиштанд ки ман барои фарзанддор шудан. Ана ҳамин ҷавоби ман хоҳарҷон. Елена Васильевна: салом апай Рудобаҷон. Ва алейкум салом Елена Васильевна. Апай Рудобаҷон, апай Соҷидаҷон таваллуд кардан? Не хоҳарҷон, ҳоли таваллуд накардааст. Таваллуд кунад ҳатман ҳамаи хабардор мекунам. ҳамин хемохем дар вақти шоиста? Бале, мумкин, ҳама вақт мумкин. Тоҷикистониё метонанд дар розыгриш иштирок кунанд? Ҷони Волф навиштанд: бале метонанд, чува не, ҳама иштирок мекунад. духтаро аз Тоҷикистон иштирок карда истоданд. Ман спирулинаи хемохем хӯрдам. Ана ман дар бораи ана ҳамин гуфтам ки хоҳарҷон, спирулинаи хемохем танҳо ин кати намешавад. Сокнони барои чӣ? Барои занҳо, барои
кори гормонал не хуб кардан. Ҳозир ман дар бораи сокнонӣ шумова нишон медиҳам ки маълумота бояд барои чӣ мо сокнонӣ истеъмол кунем. Ҳозир ҳаминҷава видео сохранить кардагӣ будам оиди сокнонӣ. Помните, мы с вами говорили, что есть такой сок нони. Вот японцы, те же японцы, американцы в 3 институтах в Японии стали им заниматься. И оказалось, вот есть злокачественная опухоль. Вот туда подходит сосуд, который питает эту опухоль. 5000 рублей сокнонӣ. Так вот оказывается, что если мы начинаем принимать этот сок, вот этот сосуд почему-то вызывает облитерацию, и опухоль перестает питаться, нечем питаться, понимаете? То есть стенки сосудов вызывают запустевание, этот сок нони, и опухоль питаться нечем и начинает сворачиваться. И второе. Сок нони. Сок нони. Мы с вами уже говорили, что есть такой сок. Сок нони, он... дидед духтаро, ана ҳамин сокнонӣ беҳад хусусиятҳои зиёд дорад, беҳад барои организм фоида дорад. ба ҳамин хотир марҳамат барои заказ нависед. боз медонед як кас навиштанд ки ин барои бизнес, ин барои ин барои он. духтаро, дар аптека одамо кор мекунанд, ино барои бизнес кор мекунанд. бале, бизнесашонам пеш мебарад, барои саломатии одамоям доруҳое тавсия медиҳад. ба ҳамин хотир ҳамихе гапҳои намешуданӣ навиштан дар кор не. интернет-магазин Атоми. Ассалому алейкум. Салом аз группаи апаи Раноҷон, беҳтарин апаи Рудобаҷон. Ва алейкум салом хоҳари гиромӣ. Хуш омадед ба эфири имрӯзи мо. Саломат бошед, сарбаланд бошед. Ҳувайдомо Одинаева. Ман успеҳ накардам. Так, сокнони чи апаи Рудобаҷ, Ҷураева Гулнора пурсидан. Сокнони духтаро ин як чиз ки барои организм беҳад роли калона бозӣ мекунад. Злокачественные опухоли тамоман нест мекунад. духтаро, ҳозир ман нишон метиҳам расмаша чӣ гуна аст ин сокнони духтаро. Сокнони. Так. ҳозир духтарако ман расмаша нишон тиҳам барои онҳое ки намедонанд. ана духтаро. ана ҳамин сокнони. Атоми ферментированный концентрат нони. Диде духтаро? ана ҳамин сокнони аст. Так, ману рута чиба нишон наметӣ. Намехоҳам нишон додан. Ягон рӯз насиб бошад нишон метиҳам рума. Так. апаи Рудоба Соҷида чӣ хел? худоро шукр Соҷида хуб. ҳозир акак Соҷида кати гап задем. Соҷида кати шаҳри Орск рафтагӣ будем, магазин рафтагӣ будем, видео кардагиам, ҳоли монданам дар кор, пагоҳ мемонам видео. анами хел ваёи харидорӣ кардем духтаро аз дар фикс прайс. айни ҳол ҳамин барои тематикаи тирамо ана ҳамин гуна сувенирчаҳои хушро дар фурӯш аст аз фикс прайс духтаро. ҳоли пагоҳ видеоша мемонам. аҷоибот ҳам бюджетный духтаро ва ҳам барои тирамо беҳад хушро. ман маъқул ҳамин хел чизо нағз мебинам. фикр мекунам ки ҳамин мелочкати таби одам болида мешавад. ана ҳамин хел духтаро. духтарои азиз, айни ҳол дар эфири мо 54 нафар ҳастанд. ҳатман лайка пахш кунед. ман чун дигар блогеро лайка бисёр талаб намекунам духтаро. онҳое ки тамошо доранд пахш кунед илтимос духтаро, лайк бепул. так. хайр духтарои азиз, саволотон марҳамат диед. Дмитрий Нордман, узбеки навиштан. Нет, не узбеки, таджики. Тоҷиддин, салом апаи Рудоба. Ва алейкум салом. Салом апаи Ширин Сухан. Ва алейкум салом. онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед. айни ҳол 70 нафар ҳастанд эфири мо. так, ассалому алейкум духтари зебои ман Рудобаҷон, шумо аҳли оила ҳама нағз
ва алайкум салом модарҷони азиз, худоро шукр, мо ҳама хуб ҳастем. Ноза, салом шумо нағзмӣ. Ва алайкум салом Ноза, худоро шукр, мо хуб ҳастем. хай духтаро, дар ҳамин ҷо эфирамона ба охир расонем. Онҳое ки бурд кардан бори дигар табрик мекунам духтаро. духтарои азиз, паго видеои нав мебурод, марҳамат дар омада дастгирӣ кунед. Онҳое ки ҳамроҳи ман кор карданӣ ҳастанд, марҳамат ба рақамҳои телефонии ман нависед. Дар охири эфир рақамома закреплено мекунам, нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем дар ширкати бо нуфузи атомӣ, ширкате ки балҳои шахсиятон намесӯзад, ширкате ки аз ваниятон намеғалтед. Марҳамат духтаро. хайр то наворҳои оянда.